Assalomu alaykum ahli guruhi shohyor. Мо ин ба наздикӣ як барнома кардем, баъд телевизорда баромад шид. Хай мо хурсандем ки моро тамошо мекардем дар телевизор. Ана бо ба назму ина омадиян. Дар телевизор мо тавсиёт додем барои одамое ки пешгирӣ кунанд касали грижара, пешгирӣ кунанд касали миёна. Ки ҳамин турник ё ки витижени барои пешгирӣ кардан одамое ки саҳҳатанд ояда фоида дорад. Одамое ки камтарак устухончакҳои зиёдӣ доранд, остеофит доранд, камтар грижа доранд, то ваёро коррексия накунед, турник ё ки витижени мумкин нест. Ябора мешаванд ҳам баъди витижени, ҳам баъди турник. Пай мо ай панҷакент омадааст, ҳамҷа кашола карда овардан шаб, бовар кунед. Овардан шаб дар ин болои кушодка фурш додан. Омада ин ҳамҷа мега ман тавсияи туро гӯш кардам, ба тавсияи шумо кор кардам, ябора шудам. Ина мара соҳз карда баъд ҷавоб те. Бафтам чӣ кор кардӣ? Гуфт ман тамоми ҷоро гаштам, томат кардам, соҳз нашудам. Ҳамин шумам гуфтед турник не, турник кардам, баъди турник ай по мондам. Ҳаминра мегӯм одамое ки саҳатанд, турник витижени мумкин барои пешгирӣ кардан. Одамое ки уже касаланд не. Ман ҳаминра мехоҳам апам худаш як бор як нақл кунад чӣ хе кадаги аям, баъди тавбат омадан бо чӣ хе шудем. Хафе. Ман чанд ҷо табобат гирифтам. Самарқанд. Ман ами худи душанбе ба табобат гирифтам. Мерам табобат мегирам, мебиём рост немам. Бо хе кач. Баъд телевизор нигоҳ кардам ки Шоиф Бахтиёр фақат инстаграмшон тамошо кардам ки нағзия ваёшон гап мезананд, ҳамин ваё ин ба нағз. Ман гуфтам ман табобат гирифтаи ко хе ман 2 бор табобат гирифтам. Кен якта турника кунам мумкин сарчад бана. Турника кардам ки баттар шудам. Ман худо ба шукр ман имрӯз 5-ум рӯз ва 6 та наметонистам. Ман кашола кардам оварам кушетка кардам. Ман худо ба шукр дардам 1-ум рӯз ба гум шуд. Ман ин 5-ум рӯз аст ки ман худо ба шукр ман рам мегарам. خیر خدا خواهد نقش میریم. من از شما خواهش میکنم که بیهوده لیچین نکنیتون، پولاتون در هر کجا حیف نکنیتون. راستیه بیتون من اول پیش دکتر بیتون این دارو و کل همیش دروغ، من همین لیچینی تیپ توغری. بله هم آدمایی که کسی زال رفتنین مشق کردنین یا بور نزد دکتر روین تشخیص گذارین بعد بری به حضور مشق کنین. Одаме ки камта касалем бовар кунем баъди турника, баъди ин витижениё, баъди камта машқи нагрузка миёнтон маиб мешава. Ин ҳами шоҳиди зинда турника даст ябора шида. Барои худтона эҳтиёт кунед. Блокада фоидаи калонда инош гапои зиёди. Блокада бисёр фоидаи калонда. Барои воспаление. Хай воспаленра мегирам. Хай бинандагои муҳтарам, тон дидори мо.